салом алейкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. Ман мехостам имрӯз камакак хати шумо ҳамсӯҳбат шавам ва фаҳмам ки дар Тоҷикистон чӣ гапай ва шумо чӣ мехоҳед фаҳмед аз Тоҷикистон ва чиҳо пешниҳод доред. Ҳамин қадar гапша гуфтаним бародаро ки дар ҳақиқат воимо сахти бад рафтаистам дар Тоҷикистон. Кадомеро талхаша мекафонед, кадоме айсоби надоштанаш инфаркт мешавад, мемирад. Ба ин хотир бародаро биё як суҳбат ки чизеро ки намедонем бояд мо паҳн накунем. Ҳамин хеле бародаро, чизе ки мо намедонем дар ҳақиқат намефаҳмем, набояд мо он чизро паҳн намоем. Чӣ хеле ки мо дар вақте ки Макка ва Мадина рафтем, ва алайкум вассалом ҳамватанон, вақте ки мо Макка ва Мадина рафтем, одамо намедонистанд дар ҳақиқат ҳамон нафароне ки хати ҳамроҳи мо рафтанд, баъзе аз онҳо намедонистанд ки ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар куҷо зиндагӣ мекард ва чӣ гуна зиндагӣ мекард ва хонааш чӣ хел аст. танҳо як картинка дар хотир доштанд ки мардум дар картинка нависта буд хонаи ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам чор тараф, чор қисм, чор май дорад. Фақат картинка мекан, як картинкаи даври қадимаро гирифта, картинка кардагӣ, мондагӣ ва нависондагиам. Ҳар як хонае ки проекти хонае ки буд, бисёр одамо ҳавая паҳн мекунанд ба мардум ки ҳамин хона аст, ҳамин хона аст гуфта, хонаи ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Аммо дар ҳақиқат вақте ки мо рафтем дидем, вақте ки рафтем мо дидем хонаи ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва салламро, тамоман дигаргун аст. Ҳозир бо дигаргун кардагиам. баъзе одам мегӯянд ки чор кунҷи роз дорад, чор кунҷа аст. Не бародаро, ҳар чизе ки ба чашм то надидем, дар ҳақиқат ин чизро паҳн кардан дуруст нест. бисёр одамо суханҳои ҳар хел суханҳо менависанд дар имо, вайбер, ватсап мепартоянд ки бародаро ҳамина ба дигар кас паҳн кунед, ё ки менависанд ки ин сухани ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам, ё ки дигар. Ба ҳамин хотир бародаро, ба ҳамаи шумо гуфтаниам ки Тоҷикистон яке аз давлатҳои ҳозир давлати пешрафта аст. ба ҳамин хотир аэропорта бошад, агар ё ки мачтора мегӯянд маҳкам мекунанд, ҷойҳои ҷамъиятиро дар ҳақиқат мо ки дар Тоҷикистон ҳастем намебинем. Бародароне ҳастанд ки ҳамин хабарро ба мо мерасонанд ва боз бародароне пайдо шуданд ки дар ҳақиқат одамои худотарс ҳастанд, одамои хуб ҳастанд. Здравствуйте. Нет, у нас нету. Какой у вас оператор? Билайн. Нет, только салон Билайн можете. Или на Халтурина 55, или на Технический 23. Технический 23. Да, Тековоз. Далеко, да? Недалеко, пешком. Вы же можете километр 10 Там подходить. этот банк есть там с той Да, стороны. напротив. А, Это вы яблоко. яблоко говорите. Вот прямо идите, 2 светофор налево. Сразу видно. Пожалуйста. ҳамин номерои телефони ма 806065. Бародарони азиз, чизе ки мақсад намедонем, картинка рӯй мекунанд, гап рӯй мекунанд, сухан рӯй мекунанд, намедонем ва инро мегирем, бисёртар паҳн мекунем. Ин хатои мо аст. Чӣ хеле ки бародар имрӯз дар навор гуфт ки мо бояд ба ҷое ки як чӣ омӯзем, як навигарӣ омӯзем, як пешниҳоди хуб гӯем, як сухани беҳтарин гӯем, фақат тайёр ҳастем ки камбудӣ не шайтонира, дурӯғгӯира, бадрафторира, бадкирдорира паҳн кунем. ба ҳамин хотир бародарони азиз, ҳар нафароне ки дар бораи Тоҷикистон чизе ки мегӯянд, дар ҳақиқат ҳозир дар бозорҳо, дар магазинҳо, дар бисёр ҷойҳо продукта намонда истааст, ба хотире ки кадом одаме ҳамин сухани мисол бар дурӯғро паҳн намудааст. Ҳозир як духтарак Осиямо ба ман занг зада гуфт ки акаҷон дар Тоҷикистон ягон чӣ омадагӣ нест, дар Душанбе мешинанд. ҳамин хел гуфт ки бародарҷон хеле гапҳо нест, фақат танҳо ин суханҳои бардурӯғ аст. Ва боз як бародари дигар бар мо пешниҳод кард ки навор монем ки дар ҳақиқат ин суханҳо бардурӯғ ҳастанд. Боз як бародари дигармон ҳатто худаш баромад карда гуфт ки ин суханҳо бардурӯғ ҳастанд. Боз як бародари дигар гуфт ки бародар навор кун ки ин блогерое ки дар бораи коронавирус дар Тоҷикистон пайдо шуд гуфта
навор кардан аз зидди онҳо мақсад сухан гӯ ки ин дурӯғ аст. Барои оне ки мардуми мо одат кардан ҳар чизе ки дар ютуб мебинанд ки блогерӣ чӣ мегӯян ҳамон чиза такрор мекунанд. Ҳатто дар ин пеши мо буд ки як блогер чӣ гапе ки мегӯяд ин бародармон ба мо мерасонад ки вана блогер гуфт мегӯяд дар ютуб блогер дурӯғ мегӯяд. Бародарони азиз, блогер ки аст? Мо ба шумо мегӯем ки блогер ки аст ва чӣ гапи ӯро гӯш кардан дар кор бовар кардан дар кор ва чӣ гапашро гӯш кардан бовар кардан дар кор нест. Ҳатто ҳастанд блогерҳое ҳастанд ки аз рӯи суб чӣ хел бигӯм блогерҳое ҳастанд ки ҳатто китобро суханҳои ҳазрати Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам китоби Қуръонро суханҳои Аллоҳро бар зидди сӯи худ истифода бурдан гап мезананд. ин дар давлатҳои хориҷӣ аст. Дар давлатҳои хориҷӣ аст ки ҳамин хел мекунанд. Ин блогерҳои моро мегӯем, блогерҳои мо нафароне ки дар ютуб баромад мекунанд. Ин блогерҳо бисёраш чӣ хел ки шумо аллакай аён аст ки блогерҳо рӯи рост дурӯғ гуфтестанд ки коронавирус дар Тоҷикистон пайдо шудааст. Адаҷо журналистҳои Сафина, Якум канал, шабакаи Якум канал, Баҳористон, Навида нагуфтанд. Барномаҳои зиёд дорем дар Тоҷикистон. Барои чӣ нагуфтанд? Барои чӣ дар бораи коронавирус тамоман гап назаданд? Гуфтем бародар ки мо журналистҳои бақуввате дорем ки ҳамин хел тамоми ҷоро метавонанд навобардорӣ кунанд ва чизе ки бирояд метавонанд ки пешкаши мардум кунанд. Дар Ӯзбекистон пайдо шуд, Ташкента пайдо шуд, ина баҷо карда намешавад ки Тоҷикистон мақсад баҷо кунад. Ин фақат худо ба шукр бигӯем ки дар Тоҷикистон ҳоле нест, пайдо нашудааст. Ин қадр давлатҳои зиёд, давлатҳое ки бақувватанд, аллакай коронавирус дар он ҷо ҳаст. Не ки дар Тоҷикистон агар мебуд шабакаи Якум, Новости мебураданд хабарҳо тезтар нишон медоданд ба шумо. Мо аз Душанбе ҳастем. Дар Душанбе бисёр одамое ҳаст ки дар ҳақиқат мегӯянд ки ҳамин дурӯғ аст. Не ки дар магазинҳо орда рӯған намондааст. Ба хотире ки кадоме ин наворро паҳн кардааст, ин можно сказать, что конфликт кардааст. Ҳеҷ гап не, бозор савдош хушрӯ настар мешавад. Лекин барои ҳамин блогерҳое ки чунин суханҳоро, чунин наворҳоро паҳн мекунанд, бояд мисли дар Россия ки дар дарини метро як бечора бачаи тоҷик як навор кард, 5 сол не 7 солаш шуда, ҳамин хел бояд кунанд ки дигар гап назананд. Дар Тоҷикистон мақсад Тоҷикистон ба худаш вай дорад. Асли ватан аз Кӯлоб аст, зодгон Кӯлоб аст, дар Душанбе хонда калоншидагем. Ана асли ватан Кӯлоб аст, дар Кӯлоб. Баъдан бародаро ҳамин гапа гуфтанем ки чизе ки намедонем паҳн накунед. Тоҷикистон ба шуморо ягон давлати майдаак, хурди майдаак несте ки аз ин чизо бохабар нашавад. Дар ҳама ҷо шукронаи худо ин Тоҷикистони мо пешрафт аст, дар тамоми рӯи дунё моро мешиносанд. Дар Тоҷикистон ки агар мешид аз тамоми гӯшаву канори гуфти гапҳо интернетҳо хабар медоданд. Лекин ба ғайраи ҳамаи журналистҳои худмон бо ҳазор журналистҳои берун аз давлати мо ҳастанд ки ин хабарҳоро тезтар ва хубтар мерасонанд. Аммо ин коронавирус нест, ин як воима ҳаст. Мо дуо мекунем ки худованд нарасона ҳамун вируса дар ҳамин Тоҷикистон. Хуб намешавад. Ана худованд кур куна ҳамун нафароне ки воимадоз ҳастанд. ҳамин хел гапҳои мисол фаче гуфти худам ки ман гапҳои фача паҳн мекунанд. Худованд кур куна он бандора, ҳамун ахмақора ки накунанд. Ба худо қасам дирӯз ман ганда ташвиш кашидам ки дар ҳақиқат ин хел вай аст.
ки ҳама уже аллакай пайдош аст, медонанд ки Тоҷикистон тенҷа ҳеҷ гап нест. дар худи давлатҳои дигар агар якта пайдо шавад, аз тамоми новостиҳо, тамоми журналистҳои тамоми рӯи ҷаҳон даро мегӯянд именно ҳамаи бо журналистҳои Россия мебурад ки дар ҳақиқат анамун давлати мисли Эрон да дигар давлатҳода пайдо шудааст, нишон доданд, коронавирус ҷой ба ҷои нест. Тоҷикистонда фақат воимаи нон ва ордая, орди равған. Орди равған. Салом алейкум, браҷон. Ва алейкум ассалом. Риба есть, браҷон? С печенью есть тюре. Не буду я печень мекен, только рыба. Печень тоже говяжье мясо. От таганской. Браҷон, я просто рыба люблю, остальные не могу. Есть что-нибудь без мяса? Без мяса нет. Ну, пюре нету, только пюре, макарон. Салат есть у тебя? Дай салат. Рыба. Шуба есть? Нет, честно. Бародаро бахшиш я бол бихонам чотуна. Воҳима карда мекунам ки то Россия ҳам роҳи теҷаи маҳкам мекунам. Бародари азиз ҳеҷ гап не мегӯям, чаро беимоно маҳҷиятро маҳкам мекунам. Нет. Нета. Нет, только рыба. Тоже не печень. Макарон с куриным и говяжьим мясом. Говядное мясо. Что за мясо? Нет, браҷон. Говяжье мясо. Нет, рыба если есть. Бардаҷон мачита барои чи маҳкам мекунам, барои он ки ҳама тамоми ҳамин давлатҳо пешгирӣ карда истодаанд, пешгирӣ кардастанд. Чо ягон ҷояш неста. Хай бугӯ чо дар аэропорт проверкамон мекунам, проверкамон накунам. Ишам бугӯ охе. Ана барои мука бародарони азиз хафа нашен, ҳеҷ чиз дар ҳақиқат. Не, браҷон, если рыба нет, то я ничего не могу кушать. Я тоже хочу, но что делать не могу. Ладно, спасибо. Рыба будет. Завтра мне не будет? Да? Да, иншаллах, недели 2 нет у меня. Другой человек есть, приходи. Хорошо. Бародарони азиз, дар ҳақиқат ана бахшиш зиёд баъзетон наистагитон нахондестам. Мемурда бошем Расулу дар ҳоҷиба. Худо нигабон томоша ҳаматона ягон туд намарен, ҳеҷ ки намемура. Агар хидмати накушатон заҳр домта намемурем. Ба ин хотир бародаро, чизе ки дар Тоҷикистон аст, бисёр 99% ами блогерро гап мегирен, ами блогерроро гӯш мекунен, бовар мекунен. Шахсан яке аз блогерро ман куҷое ки агар бирам кӯшиш мекунам ки чизеро ки мебинам ҳамон чиза бугум ёки нишон тиҳам ба шумо. Агар чизе ки набинӣ ёки надонӣ чӣ хел ҳавая мегӣ. Ё як кас як гап гуфтааст, ман сразу гапи вая гирифтам, мақсад шумода эълон мекунам. Мана ҳар рӯз ҳар гап мегӯям. Мард гирифта намешавад. Бале, аз марг гирифта намешавад. Баракаллоҳ. ҷойда ки насибида боша ҳамонҷа ҷура қарта мекунам. Ана барои ҳамон хиёл мекунам ки орд бихарам, вай бихарам. Гуфта худо ба шукр бигӯем ки солҳои 92, 91, 92 орд набуд. ҳозир як занг мезанӣ, амира тамоми гӯшаҳо кунад. Ай Германия гуфти гапҳо бародар теҷира мегӯем, орд рӯй мекунад. Зид нашем бачаҳо. Фараҳноз Расулова, то як куҷо файрод кунам? Ман нафаҳмидам. Шумо чизе гуфтесем, ман вообще-то шуморо нахондам, аҳамиятам надодам. Чизе гуфтесем. Бахшиш зиёд бародаро ки баъзетонам мақсад намехонам. Ана хурданӣ. Ба ҳамин хотир бародаро, чизере ки мо мебинем, ҳамон чиза мегӯем. Ман бо як бор дига ба шумо мегӯям, агар дар Тоҷикистон мебад мардум куҷоеро ки маҳкам мекунанд, чӣ кор мекунанд Тоҷикистон ку вақте ки шумо дар Россияен, амраи мо бори ҳеҷ чиза намедонед, шарт нест як хабари дурӯға паҳн кунед. Дар ҳақиқат наворҳо омада, мо дидем ки мақсад бозорода, магазинода ҳеҷ намонда, мардум харид кесан бо 3-4 қопчаи ёки орд неста нисми шав. Ин наворҳоро мо тамошо кардем. Ин асос надорад. Асос ба коронавирус надорад ки коронавирус омадай. Мо дар шаҳри Екатеринбургем. Коронавирус омад, ҳамаи шумо вайкен. Не бардаро.
if вайтон хато аст. Худо намояд Тоҷикистон будагиро нигоҳ нигаҳдор боша, ҳамун вирус тамома тарафи Тоҷикистон то нахӯрад. Шумо гап занед як гӯшаву канори Тоҷикистон. Наврӯзӣ бо мегӯянд Наврӯзӣ намешавад. Боз телевизор дар баъзе программода нишон медиҳад ки рақсу бозӣ кардисанд. Ана барои ҳамин чизе ки дар телевизор нишон медиҳанд, Сафинада якум каналда чизе ки нишон медиҳанд ҳамуро бовар кунед. Ин блогерор аз ҳадам зиёдтишон буда ҳар чи гуфтан мегиранд. иншоалло ҳамаш тенҷай худо хоҳад. Вақте ки барномаи давлатӣ яъне телевизиони шабакаи Тоҷикистон вақте ки ҳамин гапа ки бировардан баъд бовар кунед. Ягон то ба ин блогерҳо бовар накунед бародарҷон. Ҳатто ба худи ман чизе ки ман шумо да гап мегӯям, чизи ягон гап гуфтам бовар накунед. Танҳо чизе ки гуфтам, нишон додам, он чизро бовар кунед. Вақте ки коронавирус мегӯянд медрои бозора нишон додистанд, дар наворҳо мардум орд харидистанд. И чӣ коронавирус дорад? Ягон гапи мисол вай надорад бародарон. Бозор мардум метавонад мисол бозор меравад 10 хӯбча 20 хӯбча мехарад орд, ҳеҷ гап не. Барои ҳамин ба ёдтон бошад кадом соле гуфта буданд ки заминҷунбӣ мешавад дар Тоҷикистон. Баҳрлоҷон калак аҷоиб шуд, хурдемаш. То рафтам ки хурданаш духовка гирифтам барои вақт дига наворбардорӣ накам. Ана дига наворша намондам рости гап. Наворш кам буд. Ана шумо бигӯед ки Тоҷикистон бода ҳавош чӣ хелай, чӣ гап хабари нав аст. Ана куҷо тамошо бирем? Тоҷикистон тамошо бирем мешавад, намешавад? Бие равем Тоҷикистон. Фараҳноз Расулова. Биё чӣ гапа Тоҷикистон? Ҳамаро Тоҷикистон гуфт. Хай майли ина ман хистам раҳ кишидам, та мерай? Баъзе одам на худаш мерава, на як кас мемона бирава. Тоҷикистон када чӯ ҳама рафта омадеста, ягон гап нест Тоҷикистон да апаҷон. Салом алейкум ҳоҷи сози саломат. Шукронаи худо соз. Тоҷикистон ина дако шаб гам мехезем Тоҷикистон рӯз дига Тоҷикистон мерем мием. Ягон гап нест иншоалло Тоҷикистон да. Дирӯз мо ҳамин гапҳо ҳамин мардум 3-4 кас агар 3-4 нафар ҳамхели гапогап накуд талхат мекафа. Боварам накунӣ дили да як шӯҳба мерава. Шукронаи худо созем бародаро, раҳмат. Ана як чи дигара гуфтам меём. Ака фикр кунед ки коронавирус оли дар Арабистон, дар Арабистони Саудӣ наомада, ине ки мардума запрет кардан ки ҳаҷ бирава. И маънои ӯро надорад ки дар Арабистон коронавирус аст. Тоҷикистондан пешгирӣ кардестанд ки наёяд дар тамоми рӯи давлат ҳамин хитояро мақсад намемонанд, аэропорташ мекунанд, ана масҷид мақсад. Ягон кас агар дар байни мардум пайдо шавад, ҳамаро девона мегардонад. Ба ҳамин хотир бародаро ин пешгирӣ аст дар Тоҷикистон. Ягон гап хабари зиёдтӣ нест. Иншоалло. Неки агар шавам, бошам, айдаст мо шумо ҳичи намеояд. Ба уқа харид кардаги мо то кая харид мекунем? 10 қопчавор гуфти 10 қопчавор да мардуми тоҷик медонӣ 10 рӯз мехӯрад, ёки 20 рӯз, ёки як моҳ мекашад. Баъд чӣ кор мекунем? Иншоалло ки ҳеҷ гап хабар нест. Ҳама тенҷа бародаро, ҳама хуб аст иншоалло. Ҳама бародаро моро илтимос ва хоҳиш карданд ки навор кунем, бирорем монем ки ҳамин гапҳои дурӯғ бар дурӯғ камтар шавад, камтар паҳн кунем. Ман ба ҳама муроҷиат карданем ки чунин блогерора, чунин нафароне ки суханҳои бар дурӯғро пешниҳоди мардум мекунанд, заблокирчон кунанд, удалитшон кунанд, маҳкамшон кунанд. Суханҳое ки беасос аст. Намонандшон ки паҳн шавад. Ба худо қасам ҳозир як наворе ки мо дар филистон мегӯем ку наисундагӣ аст ки коронавирус дар Тоҷикистон. ҳама мардуми муҳоҷир дар ташвиш мешаванд ки Тоҷикистонам омадааст. баъд он наворҳое ки мепартоянд шаб то соати 1-2 шаб орда истодаанд, орд мегиранд.
хавотир мекунад, беҳад хавотир карда мардуми муҳоҷира. Яна мо медонем ки аз баъзе блогерое ки барои просмотр, барои пулу молу дунё давида истодаанд, ҳатто қориёро истифода бурда истодаанд ки каналшон пешравӣ шаваду наворҳошон бисёр просмотр бигиранд. Ҳатто қориёро, муллоҳоро, блогерро истифода бурдастанд. бовар мекунед? То қалаи мода дрои маълумоти пурра. Тоҷикош канали шумода чӣ маълумоти пурра? Орда Қоғонтепа 400 бонестай, 400 рубля бонестай. бародаро и ҳамаш ҳайби мардуме ҳастанд ки вақтшона паҳн кардан айби ҳамо инҷа ягон кас айб надора. воима кардан ки коронавирус дар Тоҷикистон меяд, ҳама границо маҳкам гуфта, ба ҳамон хотир ҳама орда бисёртар харидана, дигар мардум беорд мондаанд. Здравствуйте. У нас нет. А нет, да? Соседнее здание, МТС связной. Деньги положить нет у нас. Так, ҷое ки ордис мақсад орд қимат шидай. Ин мардум анами воима ки кардан, ҳама рафтан 10-таи 20таи қопчаи орд карда затари тагианхонашонда. вале як вақта 2 ҳафта мегзара, ҳамаш гуфт гапо танака кирмиш мезана, бо арзон мешавад. иншоалло ки аз тамоми границаҳо худо хоҳад орд медрояд. хай бародаро, ҳама каса бошен, худо нигаҳбонтон бошад. нафароне ки дар ҳақиқат як чиза намефаҳманд, намедонанд, ҳамин чизоро паҳн накунанд. бо хубтар аст, нағзтар аст, хуб мешавад. шумо ин маълум мешавад ки мардуми мо фарҳанос дар Южни Корея хеле меги ки хезем бирем Тоҷикистон. аввал худат биёд дар Тоҷикистон дуро, баъд дигаро гӯ ки биёд Тоҷикистон. ин Тоҷикистон рафтан як кас моро маҷбур маҳкам кардаги нест, дар дигар ҷо ки мо Тоҷикистон рафта наметонем. шукронаи худо мо ҳар сол як бор 2 бор 3 бор мерем мием Тоҷикистон. ин чӣ гап хоҳад нест. ранг ҳамун даври чӣ гуфтӣ худат? давр пеш аз ҷанга ё баъди ҷанга хезем рафтем Тоҷикистон. Тоҷикистон як кас Южни Корея, Америка, Италия, Франсия ки ҷое боша Тоҷикистон рафта омадан бигирен. як кас шуморо ҳеҷ намегӯяд. агар хоҳем как турист, хоҳем как граждан, чӣ хеле ки маъқултона ҳамон хел рафта омадан гиред. нам хеле бардора иншоалло наворҳои беҳтарин ва хубтарин дар канали мо пайдо мешавад. дар бораи коронавирус не бародаро, дар бораи ягон одамам не. мо бисёртар мехоҳем ки ба бародароне ки наворҳои беҳтарин ва хубтарин ва навстаринро интизор аст, чунин бародароро чунин наворҳоро пеши ҳамхел бародаро кунем ки дар ҳолате ки наворҳоро тамошо кардан каме асабашон ором шавад, каме коршон дигаргун шавад. на ин ки коронавирус, на ин ки ягон кас задан киштан, ягон кас мирд. мо бисёртар кӯшиш мекунем ки наворҳои монем ки асабои одаморо ором кунад. одамҳо аз дидори чунин наворҳо баҳра баранд. як касро дида вақташон хуш шавад. чунин наворҳоро бародароне ки дигар наворҳоро мегузоранд. ҳар наворҳое ки мо пештар ман мегӯм ки надорум, мо наворҳо дорум, наворҳое дорем ки берун аз шваи одамӣ аст. наворҳои пештараам хеле мондагиамшон. одам дар больница хован ада омада иҷа. хован и ада омада иҷа. ман нафаҳмидам фарангез расулова хеле дар Южни Корея корейчӣ нависиста, соз натонистам хундан. тоҷико камай дар ҷа. фаҳмо дар тамоми гӯшаву канор беҳад одамҳо бисёр азоб кашидастанд. шахсан мардуми тоҷик дар ҳар ҷо ба ҷо шидеста бигем.
дар Кореясо худшон мондаги нестанд. Мигрантҳо бисёр пайдо омадастанд, рӯйшон кардастанд, ки дар ҳақиқат бисёр дар Корея бисёр одамо хеле ба касал дучор шудагиянд. рӯз як бародар занг зад, гуфт ки ман фарзандам бояд Тоҷикистон рӯй кунам, ки ҳам хеле коронавирус худаш истода ҳами фарзандша хурдаиста, ки Тоҷикистонаш рӯй кунам, ки Тоҷикистон тенҷа. имрӯз ин барои орд ёд карди соз чӣ гап не ёд карда бошӣ, майли мо шуморо дар Тоҷикистон интизор мешавем, шумо биёед. шумо вақте ки наворҳои чунин коронавирус дар Тоҷикистон мефирсонед, мардуме ки дар коран, дар кори мисол мардикорӣ ва дар дигар давлата танҳо YouTube тамошо мекунанд. дар оҷа каналҳои Сафинаву шабакаи Якум, Баҳористон тамошо намекунанд ё Ҷаҳоннамо. танҳо YouTube тамошо мекунанд. YouTube тамошо мекунанд кадом блогери дурӯғгӯ ку чӣ мегӯяд. агар блогери мисол камтарак блогере ки ҳақиқат бошад, мана ахборора мегиранд мемонанд, Википедияра мегиранд мемонанд, чизе ки ай телевизор мегиранд мемонанд, дар ҳақиқат ҳамин блогерҳо қаншон назананд, ки ҳақиқатро боз ба мардум паҳн мекунанд бо воситаи YouTube. якам блогерое ки истифода мебаранд мардума, одама, раҳои мисол чира раё паҳн мекунанд, дигар мардумҳо тез бовар мекунанд. ҳамин имода бовар ки дар рӯз чун чанда видео рӯй мекунанд, ки хел шуд, хел карданд. як гапе ки як гуфти гапо шояд ки як одами айтирма биромадагӣ бигем, айтирма не, айтирма хеле гапоро намезанад, як одами бефаросат бигем, астағфируллоҳ, як одами намешиданӣ, як гапа мегӯяд, як гапи беза мегӯяд, ё мегиранд ҳамон чиза нафаҳмида паҳн мекунанд. баъд мешавад гап хабар зиёд, баъд мекапанд якча маҳкам мекунанд, мегӯянд ки ҳо иро қапида маҳкам кардан. мегӯянд шахсан ҳамон одаме ки худаш документ надорад, одаме ки масъул дар берун аз давлата ё ки дар ҳамон давлата якча намефаҳмад, на қонун, на қоида, худаш мактаба то синфи 7-8 хондагӣ ҳеччиро намефаҳмад, чунин наворҳоро паҳн накунанд. алейкум ассалом. фикри шумо ваш канал, фикри шумо канали бародармон дар шаҳри Екатеринбург. ман ҳамин бародарам гуфтам ки фикри мардума, касеро ки ту меёви фикр на танҳо дар ҳамин ҷа канали ту, фикри шумо ваш канал аст. агар фикри мо дар ҳамон ҷа, ман як сухан кам ки фикри ман ҳамин хеле бародар чунин гуфтам, ки ҳамин бародарам ба фикрам ки мебинам дар каналаш напартофта. вақте ки бародаро каналтона монден, шахсан ман канал ма Самбой ТВ Екатеринбург барои чӣ мондам? барои ки ман дар ягон кас чизе ки ёфтум мепартофтам, дар ягон кас кордори зиёдӣ набудам. ҳозир канал ман мақсад Самбой ТВ Екатеринбург небуд, я таҷик мондам. канали ман дар бораи тоҷикҳо аст. ҳамеша фикри шумо, баъзе одам каналшан номшан мемонаву видеош тамоман дигар чӣ маъне дорад. конкурси таҷик, толка смотреть конкурс, таҷикский, узбекский смотреть работа. рӯзи саиди ҷумъа, бародарро тоҷик расми хуби тоҷикиро кӯмак кун. бисёр сухаваёш наза бад неста, наворҳош бад неста, не ки бояд фикри шумо ваш канал бояд пеш аз оне ки як наворро партоем, ман ҳам хел советш додам бародара ки пеш аз он як фикри як муҳоҷира дар ҳамҷа гузор. шахсан якум одам ман будам ки гуфтам ба фикрам ки намондааст, нест. фикри ҳар яки мо барои ҳамхел блогерое ки дар ҳақиқатан ин блогерое ҳастанд ки мақсад ай пеши чун гапи зиёд намегӯянд, ҳамон блогеро дар дахл дорад. хел блогерое ки ягон чиз гуфти гапо парво надоранд, бояд чизе ки ёфтан ҳам монанд ва ёро дахл надорад ва ёро нагуфтестам. ман дигар ҳам бародарое ки паҳн мекунам ва ё баъзе бисёрш блогерам нестанд, 90% блогера ҳамин кора мекунанд, суханои бар дурӯға мегузоранд. мо ҳам ҳамин чиза аввал пештар истифода мебурдем,
فقط یوتیوب حاضر همه خشلگی که نمیمونه که سخنهای بردروغ، کارهای بردروغ، نوارهای دیگر را در کانال خودمانی و با پول کار کنی. نه برای پول کار نکردن просто یک ویدیو را گرفته любой ویدیو را بگی پارتو پول کار نیت پول کار کنی نداشته باشی هیچ گپ نمیشه. خیر رفتن میکنه کانال برادر از هیچ گپ نه سال نداشت. فکر ما باید فکر ما را در همه کانالت جا کنی. بسیار شما بسیار همین بلاگرها را همین برادرها را در حقیقت نام کانالشون دیگه چیزه نوارهاشون دیگه معنی داره. در فکر شما هستیم شما نیز در فکر ما باشید. فکر شما یک چند معنا دارد. فکر خودتان را بیان کنید. فکر شما ما را برد کلاها زنده باشین برادرها. بلاگر فتنه‌انداز آواز دروغ پخش کرده و ویروس وطن را نیست کردن. سلام نجیب الله جوشیدی. سلام علیکم. ارد دینا در وحدت 350 هست. امروز ارد 200 سومون. بینید دیروز ارد نگه که دیروز 350 سوم بود اکنون 200 سوم شد. خدا تان نگهبان باشه بلاگر فتنه‌انداز. خدا نگهبان تان باشه برادرها. انشالله همش هم میبینیم. سلام علیکم. خدا از ما و شما روزی باشد. خیش کرده بخیلی کردن در کار نیست. بله یکم کس بخیلی کردن در کار نیست لیکن نوارها رو اگر ما در نظر داشته نوارهای بردروغ رو پنگ کردن هم در کار نیست برادر جان. ما همه را نگفته استیم. ما هم برادرایی که سخنهای بردروغ اگر در تاجیکستان همه چیز نیست خداوند نیست نابود کنه در تمام روی جهان نه تنها در تاجیکستان در تمام روی جهان خداوند چیز ویروس هم نابود کنه. وقتی که نیست در بالای ابلوشکو و کارتینکوشون در کارتینکوشون حاضر ما یک چمه خونم در کارتینکوشون موندگی که ویروس در تاجیکستان تلخت میکفه کم تا گفتی گپا وجدان داشته باشه تلخت میکفه که این حیوانو بیدخک در حقیقت بید چی نیستن دیگه. برای کسان بو اور 300 تومن شده میگن. اور 300 تومن سانجو ها رانجو ها کو چی فهمیده که در تاجیکستان چی گفتن تو را؟ من چی خبر داری در تاجیکستان؟ نه ویدیو رو کنم. خیلی ویدیو اگر من یک ویدیو بگیرم بگم که نه ماشین زده سرعت ترامون بگم که دروغه. من گفتم شما وای نکنید شما. این پانیک بیزنسمنه. فهمیدی؟ پانیک بیزنسمن پروسه orada هم کیرزگیر میفروشن. اوه فهمیدی؟ کیرزدگی رو حتی بود 200 میفروشن ها؟ 235 میفروشن. یانگه برو. کیلو این در جایی؟ Yoğun. İşteki daha yoğun. در یوان این جدا یک تاول پای بودم Magazin yoğun lan. Çok fazla. واه در یوان کدا دیگه دینا در وحدت 350 بود ایروز 200 سمای علیکم السلام امروز 200 سمای آورد ای تو İmam orada bu sezon hayır Moy Oktabr'da dahil müşemme girin. Tam Moy April nerede? خیلی دیگه سوز بعد نمینایسی ادرس تا بریم خونتون یا یوان تماشا کنیم Boy benim arkadaşlar değil. نمینایسی؟ Конечно. که در اونجا؟ Uca da dodarım vaysin işte böyle. O yaşta. دولین در خونتون یکم خوب چه آورد خدا نگهبانتون باشه تاجیکستان تین جای برادرها خدا نگهبانشون باشن که تین باشن نجیب الله من که تین باشم امر معروف چی مینویسی و دارید میکنیم مینویسی دارید میکنیم فهمیدیم خون نتونستیم بخونیم Ulaşın. Özet tek ulaşın. Peşter. برادر جان میخوانم آخه او دالید چونه که تو مینویسی و دارید میکنی بلو را خواندم پایانشو نمیدونم Peşter beş kapa بود. برادر گپات 100% دروغ بسیار میگن از روی پول کار کردن ویدیو بر دروغ انا وای را قپان یک دت شده اون تاجیکستان محکم کنم بسیار خوب میشه
дуташа маҳкам кунанд, дуташа ягон гап бигӯянд, я штрафшон кунанд, баъд паҳн накунанд гапҳо хонона. номерои телефонта бинай соҳибак ҷо мерам, номерои Кай мери оди? хак мерам да. Хай. номерои хита бинайс имо табнавис, бинайс ки ёвон ба ҳарфи калон. Номерои Тоҷикистон, номерои амҷара. О, номерои дудатам навис. 93 о 51 66 62. Здравствуйте. Что? Стерилизатор. Нет, оно не продается на такие места. Вообще не продают? Нет, их не Копию найдешь. еще не делают, да? Копию еще не делают. Нет, нет, не делайте. Я тоже сам ищу таких. Я в Москве взял. Здесь есть 5500 до 7000 есть, даже 8000. Только на Юла Авито можно найти. Новое. А копии нету, копии было бы. Пожалуйста. Ай, сюда. Йовон, а? О, Йовон, ха. Имо дори, а? Имон, ой, немидонам, ҳамаша имон. Амон. Чӣ? Да, Йовон лимон дорим ба? Не, лимон нестам. Дорим да Йовон. Харбуза мешам. Эй, пока лимон да чия, ягон чи аст? Лимода? А. Лимода чӣ? Лимода? Чӣ нест? Мода. Лимода. Вообще ягон чӣ нест. Қурған меш хай усу поёнгиё мешам. Бодуминги помидоршон. Чӣ дегаю? Аха. Акай суруб чӣ қадар? Шукрунай худо. И дяткара ба лисер закат чӣ филм ё не? Накала? Чи да? Я дятка он дост ку? Бара лицензия, зубной. Не, во рафт зан нашид ку. Чува? Ман рафтам ба худа бигем. Рафти охам ту рафти дига нашид. А, ту он рафта омади, а? Хона рафти омади. Чикала чи? Рахта рафти, на? Чикала рафт? О, чи ба? Ай рӯзи душанбе бирон мақрған, не рӯзи душанбе расидем. А, аюсу азоб кашди. Айси чи? Айси не. Аюсу чи ба азоб кашди? Барф зад чида караган. Ҳамо барф фаҳмидам, не ки Махкам охиро. Шамол. GPS килтирса. Ай наз бошин меша. Азоб сад не хаш рӯз он шада. Я одам кӯбад калитма яси азоб. Телефон шо мебарам. ха худо Майли, кам нест. Худон ҳаматона нигабон боша, блогеро. Майли. Блогеро худон ҳаматона нигаҳбон боша. Беҳтарин авурҳоро пешниҳоди мардум кунед ки мардуми муҳоҷир асабошон вайрон набояд, бора вайрон нашавад. Худо ҳаматона нигаҳбон боша.